барномаи ахборо идома медиҳем. тавре иттилоъ дода будем, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷиҳати шиносоӣ бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни сесолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи мақсадноки замин, рафти кишти такрорӣ ва фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд қарор дошт. Самандар Искандарзода ва Раҷабалӣ Маҳмадалӣ аз ҷараёни сафар гузориш омода карданд. дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳри Хуҷанд бо рафти корҳои сохтмони иншооти соҳаи тандурустӣ ва бинои баландошёнаи истиқоматӣ шинос шуд. имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд ҷиҳати рушд бахшидани соҳаи тандурустӣ, бунёди иншооти соҳавӣ ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосир ҷараён дошта, дар ин самт имкониятҳо мақсаднок истифода мешаванд. аснои шиносоӣ сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд, ки тадбирҳои бунёдкорӣ ва ободонӣ дар шаҳр бо назардошти риояи талаботи сохтмону меъморӣ анҷом ва омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат дода шавад. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Мастчоҳ бо ҷараёни бунёди иншооти таъиноти гуногун, ки дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад, шинос шуд. иттилоъ дода шуд, ки аз 535 иншооте, ки дар доираи ҷашнҳои миллӣ ба нақша гирифта шуда буд, дар соли 2018 78 ва дар соли 2019 157 иншоот сохта ба истифода дода шуда, корҳои сохтмонӣ дар ин самт идома дорад. дар баробари равона намудани маблағҳои буҷети давлатӣ барои бунёди иншоот ва тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ, саҳми соҳибкорону сокинон низ назаррас аст. имрӯзҳо дар маркази ноҳияи Мастчоҳ, шаҳраки Бӯстон, бунёди варзишгоҳи марказӣ бо 10 000 ҷойнишаст, бинои қасри фарҳанг барои 1000 ҷойнишаст, майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, рамзи пахтаи шукуфон, бинои шуъбаи адлия ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, боғи фарҳангӣ фароғатӣ, иншооти соҳаи маориф, тандурустӣ, хизматрасонӣ, тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва равшаннамоӣ низ бо суръат ҷараён дорад. дар иншооти сохташаванда ҳамчунин корҳои наққошию кандакорӣ бо тахайюли бою рангин офаридани нақшу нигори миллӣ, ки фарҳангу санъати волои миллати тоҷикро инъикос мекунад, анҷом дода мешавад. дар ноҳияи Мастчоҳ дар баробари вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ, ҳамзамон ҷиҳати бунёди коргоҳу корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ, тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда, аллакай натиҷаи некро ба бор овардааст. айни замон дар ноҳия 9 корхонаи паррандапарварӣ, 6 ташкилоти бинокорӣ, 10 корхонаи коркарди пахта, 4 корхонаи истеҳсоли равғани растанӣ, 1 корхонаи истеҳсоли семент, 1 корхонаи ресандагӣ, 1 корхонаи истеҳсоли оҳаксанг, 3 корхонаи истеҳсоли хишт ва коргоҳу корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва чорвопарварӣ низ фаъолият карда, бунёди дигар иншооти соҳаи саноат идома дорад. умуман дар ноҳияи Мастчоҳ барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи Мастчоҳ барои солҳои 2016-2020 мавриди татбиқ қарор дошта, имкониятҳои мавҷуда зина ба зина самаранок истифода мешаванд. аснои шиносоии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуд, ки ҳангоми бунёди иншоот ба сифати корҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда, талош намоянд, ки дар муҳлати муайяншуда иншооти ҷашниро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода диҳанд.